бинои муассисаи таълимии мактаби Оксфорд дар асоси дастуру ҳидоятҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо иқтидоми соҳибкори ватанӣ Саидмурод Давлатов бо сарфи 17 миллиону 695 ҳазор сомонӣ бо лоиҳаи ҷолиб истифодаи тарҳу услубҳои миллӣ ва аврупоӣ ҷавобгӯ ба талаботи меъёрҳои байналмилалӣ бунёд гардидааст. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки бинои муассиса барои таҳсили 550 нафар хонанда, таълиму тарбияи 50 нафар кӯдаки синни то мактабӣ дар як баст пешбинӣ гардидааст. Иншоот аз ду бинои 4 ошёна 36 синифхонаҳои таълимӣ, синифхонаҳои ҳуҷраҳои таълиму машғулияти томактабӣ, озмоишгоҳҳои фаннӣ, толори барҳавои маҷлисгоҳ, ошхона бо 200 ҷойи нишаст, ҳуҷраҳои корӣ, нуқтаи тиббӣ, китобхона ва толори хониш, толори варзишии пӯшида иборат буда, бо таҷҳизоту лавозимот, аёниятҳои мактабии ватанӣ ва хориҷӣ дорои сифату стандартҳои ҷаҳонӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. корҳои сохтмониро беш аз 100 нафар бинокорону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди иттиҳодияи гурӯҳи рушди саноатӣ анҷом доданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолияти муассиса ва шароитҳои фароҳам овардашуда шинос шуданд. дар муассиса таълими томактабӣ низ бо усули нав бароҳ монда шуда, синифхонаҳои машғулияту ҳуҷраҳои бозӣ ва истироҳати кӯдакони синни томактабӣ бо лавозимоти сатҳи стандартӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. фаъолияти муассиса тибқи барномаи таълимии Кембриҷи Британияи Кабир бароҳ монда, таълим бо забонҳои англисӣ ва русӣ сурат мегирад. хаткунандагони мактаб соҳиби сертификати таълимии байналмилалӣ мешаванд. дар мактаби Оксфорд алҳол 32 нафар омӯзгор фаъолият дошта, 14 нафар аз давлатҳои хориҷӣ Британияи Кабир, Ҳиндустон, Филиппин, Мисри Араб, Кения, Нигерия, Африқои Ҷанубӣ, Камерун, Канада бо таҷрибаи корӣ дар мактабҳои бонуфузи байналмилалӣ мебошанд ва 12 нафар омӯзгори маҳаллӣ, ки аз озмуни сатҳи талаботи байналмилалӣ гузаштаанд, ба кор ҷалб карда шудаанд. Assalamu alaikum, Kujand. My name is Elizabeth. Thank you very, very much for me having been here. I'm coming all the way from Africa. ман омӯзгори байналмилалӣ мебошам ва зиёда аз 10 соли таҷрибаи корӣ дар якчанд мактабҳои байналмилалӣ дорам. аз ин рӯ мутмаинам ва ҷаноби олии муҳтарам президентро бовар мекунонам, ки хаткунандагони мактаби байналмилалии Оксфорд дониши баландро соҳиб шуда, барои ояндаи рушди иҷтимоию иқтисодии Тоҷикистон хизмат мекунанд. My skills. My name is Stefan, and I was born in Glasgow, Scotland, and educated in Canada. ман аслан аз шаҳри Глазгои Шотландия мебошам. дар мактабҳои Канада кор кардам. акнун ба Тоҷикистон омадам. дар Тоҷикистон ба фаъолият оғоз кардани мактаби Оксфорд пешравии калон аст. мебинам, ки фарзандони тоҷик дар омӯзиш қобилияти баланду зеҳни тез доранд. кӯшиш мекунам, ки ба онҳо хуб дарс омӯзонам. Тоҷикистон дар дилам маъво гирифт. ба тараққиёти ояндаи Тоҷикистон боварӣ дорам. We would like to wish you a big belated happy birthday. Tajikistan, Bapesh! муассиса дар асоси иҷозатномаи агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад ва дар соли аввали таҳсил 188 нафар хонанда ва кӯдакони синни томактабӣ дар асоси озмун ба таҳсил ва таълим фаро гирифта шуданд. таҳсил дар мактаби Оксфорд аз синфи 1 то синфи 8 бароҳ монда шуда, минбаъд таҳсил дар синфҳои болоӣ низ амалӣ мегардад. хонандагони муассисаи таълимиро асосан фарзандони сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ ва шаҳри Душанбе ташкил намуда, довталабони зиёд аз кишварҳои ҳамсоя Ӯзбекистон ва Қазоқистон хоҳиши донишомӯзӣ дар ин муассисаро доранд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари фаъолияти мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ таъсиси мактабҳои хусусиро аз роҳу омилҳои рушди маориф арзёбӣ намуданд ва ба ин иқдоми ватандӯстонаи соҳибкор ҷиҳати саҳмгузорӣ дар таълиму тарбияи кӯдакону наврасон ва ба сатҳи байналмилалӣ баландбардоштани сифати таҳсилот баҳои баланд доданд. мақсади асосии мо ин аст, ки насли наврасро ба дунёи нав, ба ояндаи нав тарбия кунем, ки вай тайёр шуда бирояд, ки ҳамин сатҳи илме ки дар ҳамин мактаби мо мегирад, сатҳи
хонише ки мо дар мактаб медиҳем ин ҷавобгӯ ҳаст дар байналмилале дар ҳамин сатҳи байналмилале ҷавобгӯ ҳаст ки ҳамин кӯдакое ки имрӯз дар ин мактаб мехонанд инҳо ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ ҳам аз ҷиҳати стратегия ҳам аз ҷиҳати технология ҳам аз ҷиҳати технология нав IT технология дига ҳамин ҷо ҳам аз ҷиҳати забондонӣ ҳамин ҷиҳатҳо ҳамин вайба дунёи ҳамин имрӯзае ки аз мо сахт талабот дорад ҳамон ба мутобиқ шуда мебурад ба ҳамин вақте ки ман мактаба ҳадаф гузоштем ки мактаби Оксфорд дар ҳамин ҷо мебарем 5 сол пеш буд ҳамин хел орзу кардем вақте ки ман дидам ки ҳамин хел кадрҳо беҳад зарур дар ҷамъияти ояндаи мо ки ино ҳамин тарбия шуда бурояну баъд омада ба ҳамин ватана мо хизмат кунанд ба ҳамин ватани азиза мо хизмат кунанд ки самтҳои рушди иқтисодӣ соҳаи мисол кишоварзӣ соҳаи нанотехнология чизҳои саноатӣ чизҳои дигар ҳамин чизҳо ба ҳамаш ба ин чизҳо як пойгаҳи хуб медиҳад шароит дигар шуда истодааст талабот дигар шуда истодааст дунё талаботи дунёи дигар шуда истодааст барои ҳамин мактаби мо худаш як дунёи нав аст ҳамин мактаби мо барои ҳамин хонанда як дунёи нав аст ҳамон ба мо дар кор барои ман сахт бовар дорам ки 10 солаи оянда ҳам аз ҷиҳати иқтисодиёт ҳам аз ҷиҳати илму маърифат ҳам аз ҷиҳати саноатгардонӣ Тоҷикистон хеле пеш мерад касе ки ҳамин рӯз як ҳиссагузорӣ мекунад як аз болои ватандӯстӣ аз болои хизмат кардан ба миллату ба ватан ҳамин рӯз як ҳиссагузорӣ мекунад хеле бурд мекунад дар муассисаи таълимии хусусии мактаби баҳри роҳандозии усули нави таълим шароитҳои стандарти ҷаҳонӣ фароҳам оварда шуда ҳаматарафии ташаккули донишу ҷаҳонбинии сатҳи байналмилалии хонандагон таъмин мегардад. муассисаи таълимии мактаби Оксфорд дар асоси барномаи махсуси системаи таълимии Британияи Кабир таълими хонандагонро баро мондааст. ҷиҳатҳои фарқкунандаи ин мактаб дар он аст ки нахуст омӯзгордиҳанда хусусан аз хориҷи кишвар даъват шуданд ва соҳиби байналмилалии таълимӣ мебошанд. дуввум ин омӯзгорон методики таълимии пешрафтаи мактаби сатҳи ҷаҳониро дар дарсҳои худ истифода мебаранд. сеюм дарсҳо 4 нави тахтаҳои синфӣ истифода шудаанд ва дар тахтаи электроинтернетӣ бо суръат насб шудааст ва омӯзгорон пур маҳсул аз онҳо истифода мебаранд. чорумин миллатҳои таълимӣ аз соати 8 субҳ то соати 5 беҳгоҳ бад маҳфилҳои гуногун аз қабили варзиши сабук бозии шатранҷ рандагӣ кулолгарӣ мусиқӣ ва сурудхонӣ маҳфили дорони китоб мактаби Оксфорд бо ҳамхории пешвои миллат ва таваҷҷӯҳи давлат сохта шуд. ин ҳамхориҳои пешвои миллат моро водор месозад ки дар чунин мактаби замонавӣ тамоми кӯшишу ғайр худро баҳри даррӯҳанди ватанпарастӣ хештаншиносӣ тарбия намудани наслнаврас равона намояд. дар муассиса таҳсил ва маҳфилу машғулиятҳои иловагӣ аз соати 8 пагоҳӣ то соати 17 давом мекунад. ҳамчунин барои таълим омӯзиши рӯзгордорӣ рушди истеъдодҳо инкишофи ҳаматаи хонаҳои пухтукарон илҳои расм мусиқӣ технологияи информатсионӣ варзиш амал мекунанд. барои ин мақсад шароитҳои беҳтарин карда шудааст. саҳни ҳавлии муассиса сеи барои бозиҳои футбол волейбол ва баскетбол маши бозии кӯдакон бунёду муҷаҳҳаз гардида барои обутоби ҷисмонии куну наврасон шароити мусоид фурад. саҳни муассиса ба таври хос ободу зебо ва сабзу хӯрам гардида якҷо бо бинои хуштариҳо намуди назаррабо гирифтааст. Саидмурод Давлатов иқдом намудааст ки бо мақсади васеъ намудани фаъолияти муассисаи таълимӣ барои 200 нафар хонанда хобгоҳ бунёд намояд. соҳибкори ватанӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ҷиҳати ободии ватан иқдомҳои шоиста намудааст. бо саҳми соҳибкор дар шаҳру ноҳияҳои кишвар корхонаҳои коргоҳҳои нав таъсис ёфта гармхонаи инноватсионӣ 200 гектар боғи мевадиҳанда боғи интенсивӣ ва суперинтенсивӣ таъсису ташкил гардида беш аз 200 нафар шаҳрванд бо ҷойҳои корӣ таъмин карда шуданд. лоиҳаҳои хеле муҳим дорем. Маркази якнуқтаи тақсимотӣ дар шаҳри Душанбе, дар шаҳри Бохтар, дар шаҳри Спитамен нақша дорем байни 30 сола таъсис дем барои пешравии соҳаи кишоварзӣ мо барои дастгирии деҳқон хеле хизмат мекунад ки содирот зиёд мешад ҷойҳои кор зиёд мешад. бо мана нақшаи вай дорем истеҳсолоти моҳе 10,000 тонн бо мана ҳамисо бо нақшаи мактаб дорем дар ноҳияи айни мактаби хуб месозем дар ноҳияи айни ҳамин ба дастгирии
асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат ҷаноби али муҳтарам президенти мо Эмомалӣ Раҳмон шуда истодааст. Аз рӯзе ки ба ҳамин ҷо ман 3 сол 4 сол боз аст омада кор карда истодам, ҳамаи ҳукуматдоро ба ман дастгирӣ карда истоданд. Ман миннатдорам, ба ҳамаашон миннатдорам. Мо мехоҳам ки гӯям ки мо як қатор соҳибкороне ки мисол дар тамоми дунё кор карда истодем. Ҳамиқа гуфтанӣ ҳастам ки имрӯз муҳити мо тайёр аст ки мо ба ватани худамо омада соҳибкорӣ кунем. муҳити мо тайёр аст. баъд мо қонунҳои хуб дорем. Қонунҳомо беҳад хубанд барои ҷалби сармоягузорӣ, барои амалӣ гардондани лоиҳаҳо, истеҳсолот, хариду фурӯш, содирот, шароит ва имкониятҳои хеле хуб дорем. Вақте ки имконият бо шароити имрӯзаю замона якҷо мешавад, ин амалӣ натиҷаи хуб медиҳад. Имрӯз ҳамон чӣ ҳаст. Чӣ гуфтанӣ ҳастам? Имкониятҳое ки давлати мо метиҳад бисёр имкониятҳои хубанд. Қонуни мо беҳад шароити хуб дода истодааст. Ино шахсои кадрои бақуввати дар кор аст ки ҳамина амалӣ кардан гиранд. соҳибкори ватанӣ ва пайрамонаш бо мақсади татбиқи лоиҳа ва иҷрои нақшаҳои нав ҷаҳду талош доранд.